Шекспир мегӯяд: ман ҳамеша эҳсоси хушбахтиро дорам. Медонӣ чаро? Чун ҳеҷ интизорие аз ҳеҷ кас надорам. Интизор шудан ҳамеша осебе мезанад. Зиндагӣ худ кӯтоҳ аст. Ошиқи зиндагият бош. Шод бошу лабханд бизан. Барои худат зиндагӣ кун. Пеш аз оне ки суҳбат мекунӣ, гӯш кун. Пеш аз навистан фикр кун. Пеш аз пулро харҷ кардан аввал ба дасташ биёр. Пеш аз дуо кардан бовар дошта бош. Пеш аз таслим шудан талош бикун. Пеш аз мурдан зиндагӣ бикун.